салом мухлисони беҳтарини дунё. Хайр чӣ интизор шудед? Имрӯз футболи калон бармегардад, яъне Бундеслига. ва дар он байни моҳи июн бояд дигар топ чемпионатҳо низ баргарданд, ба ғайр аз чемпионати Фаронса. Барои ҳамин имрӯз ман интервюи Мессиро ҷамъ кардам, ки ӯ пеш аз Бозгашти футбол дода буд, ва ҳамчунин интервюи тренери асосии Кике Сетьен ва дигар бозингарони даста. пеш аз сар кардан мехоҳам хотиррасон кунам, ки сарпарасти видеои мо ширкати Адиниксбет мебошад. онҳо на танҳо моро дастгирӣ мекунанд, балки дастаи Барселонаро. имрӯз бозии Боруссия Дормунд бо Шалке мегузарад. дӯстони мо аз 1x барои шумо бонус тайёр карданд. ба ссилкаи комментария буда даромада бо промокоди барсатиҷӣ соҳиби 6500 рубл шавед. имконияти хуби пулкоркуниро аз даст надиҳед. акнун биёед мегузарем ба интервю. бале, ҳаст хоҳише ки ба зиндагии оромона баргардем. ҳамаи мо аз ин вирус зарар дидем. мо корамонро оғоз кардем ва корҳоеро давом медиҳем, ки дар хона онро карда наметавонистем. ба шароити ҷисмонии футболбозон аз масофаи дур идора кардан ин як таҷрибаи нав мебошад, аммо тренерони тарбияи ҷисмонӣ ба ҳамаи ин чиз хуб аҳамият доданд. мо ду турнире дорем, ки онҳо моро мотивировать мекунанд. барои ҳамин осон аст дастаро мотиватсия додан, азбаски дар пеш ду трофей моро интизор аст. мо мехоҳем сезонро пурра ба анҷом расонем ва дар ҳамаи бозиҳо ғолиб бароем, ва ин чиз ба Лигаи чемпионон низ дахл дорад. бо вуҷуди ин мо комилан хуб медонем, ки мо аз ҷониби Федератсияи футболи Испания, аз ҷониби мақомоти Испания ва созмони ҷаҳонии баҳдошт дар мавриди набудани мухлисон дар майдонҳо чора намебинем. футбол бе мухлисон маъное надорад ва ҷалби худро гум мекунад. бо вуҷуди ин ҳамаи мо умедворем, ки ин чораи маҷбурӣ ба қадри имкон давом хоҳад дошт. хело хуб шуд, ки қарор бароварданд, ки сезонро бояд давом диҳем. вақте ки мо фаҳмидем, ки сезон 12 июн бармегардад, хело хушбахт шудем. аммо мо комилан мефаҳмем, ки воқеан дар ҳолати ҷисмонӣ тамрин надоштем ва бояд боз ба ҳолати пешинаи худ баргардем. барои ҳамин моро хело тамринҳои вазбин пеш аз саршавии сезон интизор аст. мо хело хурсандем, ки сезон бармегардад, новобаста аз он ки мо дар ҷадвали холҳо дар ҷои якум қарор доштем ва мо намехостем, ки боқимонда туро бозӣ накарда қаҳрамон ҳисоб шавем. шояд ин танаффус ба манфиати мо хоҳад буд. аввалан бояд бозгашти мусобиқаро интизор шавем. баъдан мо мефаҳмем дар кадом уровен қарор дорем ва то кадом андоза метавонем боло равем. ман фикр дорам, ки тренери мо маро ва суханони маро ноҷо фаҳмид, ё ки ман хато гуфтам. ман мехостам гӯям, ки уровни бозие, ки мо пеш аз маҳкам шудани чемпионат нишон медодем, барои ғолибияти Лигаи чемпионҳо басанда нест. ман аз дастаи худ шубҳа надорам ва боварӣ дорам, ки бо қувваи худ метавонем дар дилхол турнир ғолиб бароем, лекин на ба ин хел бозие, ки пеш аз маҳкам шудани чемпионат нишон медодем. мумкин ҳар кас дар ин бора фикри худашро дошта бошад ва онро бояд эҳтиром кунем. фаъолияти ман дар Лигаи чемпионҳо ба таҷрибаи ман асос ёфтааст. ман хело хушбахтам, ки ҳар сол дар Лигаи чемпионҳо иштирок мекунам ва ман медонам, ки бо ин хел уровни бозӣ дар ин турнир ғолиб баромадан мушкил аст. аз ҷиҳати физикӣ ман худро хуб ҳис мекунам. ҳама ин вақт ман дар хона машқ мекардам ва фикр дорам, ки ин чиз ба ман ёрӣ расон, ки формаи худро нигоҳ дорам. дар зери чунин маҳдудиятҳо қарор гирифтан душвор аст, лекин дар бари ман Антонелла ва кӯдакон ҳастанд ва аз вақти гузарониданам бо онҳо ҳаловат мебарам. хатари сироят дар ҳамаи ҷо ҳаст ва як хел вақт хонаи худро тарк карда бо он рӯбарӯ мешавӣ. барои ҳамин ман меҳисобам, ки дар ин бора фикри зиёд кардан лозим нест. худро маҷбур кардан намешавад, ки ба ҳеҷ куҷо наравем, аммо мо мефаҳмем, ки қоидаҳоро риоя кардан лозим аст. шахсан ман хело бозгашти турнирро интизорам ва медонем аҷиб хоҳад буд. барои он ки дар трибунаҳо мухлисон иштирок нахоҳанд кард, аммо мо бояд бубинем, ки он чӣ гуна хоҳад буд. айни ҳол намедонам оё гуфтушунид бо Лаутаро Мартинес гузашта истодааст ё ин ки не. дар ин бора ман хабар надорам. мисле ки ман инро гуфта будам. Лаутаро ҳамлагари таъсирбахш аст. бартарии асосии ӯ дар он аст, ки вай комилан бозингар аст. ӯ қавӣ мебошад ва дриблинги хуб дорад ва ӯ медонад чӣ хел тӯбро дар худ нигоҳ бидорад. бояд мо интизор шавем, ки дар оянда чӣ мешавад ва Барселона киро мехарад. ба ҳамин тамом дӯстон, лайк мон агар ту низ ба монанди ман аз бозгашти футбол хурсанд шуда бошӣ. ва бале, аз ёд набарорен дар канал обуна шуданро агар ту мухлиси Барселона бошӣ. бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. хай дар паноҳи Аллоҳ.